бисёри одамон ба наздам омада мегуфтанд: ман худро бад ҳис мекунам барои он ки ин шахс ба ман гуфт ки ту безебӣ. ман ҳамеша ба онҳо мегӯям: ту тамоман беҳамтоӣ, вале чашм ва дили дуруст лозиманд. ҳеҷ яки мо безеб нестем. ҳеҷ кас аз раҳми аллоҳ берун нест. ҳар яки мо дар меҳрубонии аллоҳ қарор дорем. муҳим нест ки намуди зоҳирӣ, ранги рӯи шумо чӣ гуна аст, андозаи шумо чанд аст. аллоҳ моро чунон гуногун сохтааст ки касе дар куҷое шуморо мебинаду мемирад ки бо шумо бошад. айнан мо табъи гуногун дорем. аксари одамон ба куҷое менигаранду мегӯянд: ваҳ, ту инро дидӣ, бин чӣ хел хуб аст. дигарон бошанд мегӯянд: ту чиро дар назар дорӣ? аллоҳ моро чунин сохтааст. аллоҳро шукрона кунед. фарқе надорад ки шумо кӣ ҳастед. одамоне мешаванд ки ба шумо ошиқ мешаванд. аллоҳ моро гуногун сохтааст. ман фаҳмидам ки агар шумо саратонро тарошед, он тавре ки мӯйҳои шумо мебарояд, ин тамоман мутафаррид аст. шумо дар оянда метавонед дошта бошед, намедонам онҳо инро чӣ меноманд, изи мӯй. медонед, барои шинохти шахс мо ириси чашм дорем, мутафаррид аст. мо мисол изи ангушт дорем, беҳамтост. шумо медонистед ки дар замин ду гурхар бо рахҳои якхела вуҷуд надорад ва нест ду паланги дад ки доғи якхела дошта бошад. ин офаридаҳои аллоҳ аст. нишон диҳед офаридаҳои дигаронро. ин офаридаҳои аллоҳ аст. аллоҳ моро даъват мекунад. ӯ бо ифтихор аст. ӯ мегӯяд: бубин, ман инро офаридам, нишон бидеҳ ки дигарон чӣ сохтаанд. ҳамаи шумо айнияти гуногун доред. шумо медонистед ДНК чист? боварӣ дорам ки медонед. аммо бираведу биомӯзед дар борааш. бираведу тадқиқот кунед. шумо дар ҳайрат хоҳед монд. ман каме оби даҳони худро барои санҷиши ДНК додам, ки дар бораи худ бештар фаҳмам. ман кистам, аз куҷоам, ва онҳо ба ман 15 насл доданд ки аз куҷоед шумо. ДНК он чӣ буд? каме оби даҳон дар туфдони хурдакак. ман мутафаррид. онҳо ба ман мегӯянд ки бо кӣ хешу таборӣ дорам ва бо кӣ не. вале бародарону хоҳарон, шумо фикр намекунед ки ин ҳайратангез аст? ин офаридаҳои аллоҳ аст. ҳамаи мо тамоман гуногунем. мо ба қадри он гуногуниҳо хоҳем расид. мо онҳоро хоҳем ҳақиқатан шинохт ва мо шод мешавем ки мо гуногун беҳамтоем. ба хусусияти худ бингареду аллоҳро шукрона кунед. ба дигарон бингареду аллоҳро шукрона кунед. вале дар хотир доред, ин имтиҳон аст.